28 декабри соли 2024 Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари таҳлилу баррасии ҳама соҳаҳо, инчунин ба соҳаи калидӣ роҳу нақлиёт ва татбиқи лоиҳаҳои мақсаднок таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, изҳор доштанд, ки ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон ва истифодаи имкониятҳои транзитии он ҳамчун яке аз ҳадафҳои асосии рушди кишвар пазируфта шудааст. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳаи нақлиёт ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд. Зеро ки аз бунбасти коммуникатсионӣ раҳоӣ ёфтан, ба кишвари транзитӣ табдил додани Ҷумҳурии Тоҷикистон ин яке аз ҳадафҳои олии кишвар ба ҳисоб меравад. Баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон ҳадафи дуюми стратегии мамлакат ба шумор меравад. Ҳанӯз соли 2000 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз баромадҳои худ қайд карданд, ки мо агар хоҳем, ки иқтисоди мо рушд кунад, агар хоҳем, ки мо дар соҳаи иҷтимоиёт ба дастрасии зарурӣ ноил гардем, мо бояд кишварро аз бунбасти коммуникатсионӣ барорем. Дар баробари дигар ҳадафҳои стратегӣ, дар баробари таъмини амнияти озуқаворӣ, таъмини истиқлолияти энергетикӣ ва масъалае, ки дар соли 2000 ҳанӯз Пешвои миллат ба ин масъала таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда буданд, ин бунёди роҳҳо ва ба ин васила рушд додани иқтисодиёти ҷумҳурӣ буд. Зеро пеш аз ҳама интиқоли молу маҳсулот, рушди иқтисоди минтақа, махсусан дар минтақаҳои дурдасти мо, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, минтақаи шимол, ноҳияи тобеи марказ, яъне ба ҳам алоқамандии занҷираи иқтисодӣ вуҷуд надошт. Ҳам мавсимӣ буд, танҳо дар тобистон ё қисми аз тирамоҳ ва қисмати дигари сол, масалан зимистон, мо наметавонистем, ки молу маҳсулот интиқол диҳем, ки ин бевосита ба болоравии нархҳо, ба камчинии молу маҳсулот оварда мерасонид. Дар замони соҳибистиқлолӣ ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти ҳалли мушкилоти соҳаи роҳу нақлиёт 58 лоиҳаи давлатии сармоягузориро татбиқ намуд, ки дар натиҷа роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ дошта, нақбҳои мошингузар ва дигар инфрасохторҳои роҳу нақлиёт мутобиқ ба меъёрҳои муосири стандартӣ бунёд карда шуд. Баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон яке аз ҳадафҳои стратегии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Аз ин рӯ масъалаи сохтмони роҳҳо, пул ва нақбҳо дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар қарор дорад ва барои расидан ба ин мақсад танҳо дар давоми соли 2024 155 километр роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ дошта, 20 пули калон ва се нақб ба маблағи 4,6 миллиард сомонӣ сохта ба истифода дода шуд, ки ин як қадами ҷиддие дар роҳи расидан ба ҳадафи стратегии кишвар, яъне ки баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ ва табдил додани Тоҷикистон ба кишвари транзитӣ мебошад. Бояд гуфт, ки 93% Ҷумҳурии Тоҷикистонро кӯҳҳо ташкил медиҳад. Бинобар ин бештари роҳҳои автомобилгард дар минтақаҳои кӯҳии мамлакат ҷойгир мебошанд. Аз ин рӯ таъмир ва аз навсозии роҳҳо аввалин дараҷа буда, агар аз як тараф рафтуомади мардумро наздик кунад, аз тарафи дигар воситаи асосии пешрафти иқтисоди давлатӣ мегардад. Рушд додани инфрасохтори нақлиётӣ ва коммуникатсионӣ бениҳоят муҳим мебошад. Пеш аз ҳама пайваст намудани Ҷумҳурии Тоҷикистон бо бозорҳои Аврупо яке аз ҳадафҳои асосии рушди соҳаи нақлиёт ба ҳисоб меравад ва пайваст шудан ба роҳи бузурги абрешим. Роҳбарияти олии мамлакат ҳамчун ҳадаф Мубаддал гаштани Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба мамлакати транзитӣ қарор додааст ва дар ин самт мамлакат ба бисёр дастовардҳо ноил гардааст. Пеш аз ҳама, соли 2024 мувофиқи нишондиҳатҳои оморӣ гардиши молӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути ҳамаи намуди нақлиёт ба 12% зиёд шудааст. Мавқеи ҷойгиршавии роҳҳои автомобилгард тақозо менамояд, ки ҷиҳати таъмини бехатарии воситаҳои нақлиёт ва интиқоли молу маҳсулот дар тамоми фасли сол дар мавзеъҳои мушкилгузар нақбҳо бунёд карда шавад. Барои дар амал татбиқ намудани лоиҳаҳои давлатӣ, ҷалби сармоя ва расидан ба ҳадафҳои коммуникатсионӣ дар Тоҷикистон бунёди аввалин нақби мошингузар Анзоб пас аз солҳои 2000 оғоз гардид. То бунёди нақби мазкур дар фасли сармо рафту омад байни пойтахти ҷумҳурӣ бо вилояти Суғд то 6 моҳ пурра қатъ мегардид. Моҳи июли соли 2006 дар шоҳроҳи мошингарди Душанбе-Чаноқ нақби Анзоб, ки ба он номи Истиқлол гузошта шуд, дар масофаи 4996 метр сохта ва дар вазъияти тантанавӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Баъди сохта ба истифода додани нақби мошингузар имкон фароҳам омад, ки ҳаҷми боркашонӣ ба маротиб афзоиш ёфта, мушкилоти чандасраи ронандагону мусофирон ба пуррагӣ ҳалли худро ёфт. Ин нақб дар масири шоҳроҳи автомобилгарди Душанбе-Хуҷанд-Чаноқ масофаи роҳро кӯтоҳ намуд. Ин тадбири муҳиму саривақтӣ ба рушди иқтисодиёт ва осон намудани интиқоли маҳсулот бо сарфа намудани вақту сӯзишворӣ заминаи воқеӣ гузошт. Нақби дигаре, ки қисмати шимоли мамлакатро бо ҷумҳурӣ мепайвандад, нақби шаҳристон мебошад, ки корҳои сохтмонияш моҳи августи соли 2006 оғоз гардида, он бо сифати баланд моҳи октябри соли 2012 мавриди истифода қарор гирифт. Маврид ба зикр аст, ки то бунёди ин нақб ронандагону мусофирон ин роҳро дар муддати 12-15 соат тай менамуданд. Аммо пас аз ба истифодадиҳии нақби мазкур рафту омади шаҳрвандон то вилояти Суғд 4-5 соатро ташкил медиҳад. Сохтмон ва бунёди нақбҳои мошингузар дар қалби кӯҳҳо, ки барои ҳалли мушкилот ва осон намудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт пешбинӣ шудаанд, марҳила ба марҳила идома ёфт. Нақби дигари мошингузар, ки бунёди он аз ҳама ҷониб аҳамияти хос дошт, ин нақби Дӯстӣ буд. Нақби Дӯстӣ низ дар шоҳроҳи Душанбе-Бӯстон-Чаноқ бо масофаи 1047 метр бунёд гардидааст. Бунёди се нақби мошингард дар роҳи автомобилгарди Душанбе-Бӯстон-Чаноқ аҳамияти калони иқтисодӣ дошта, барои интиқоли молу маҳсулот аз шимоли кишвар ба пойтахти мамлакат ва баръакс мусоидат мекунад. Интиқоли молу маҳсулотро дар тамоми сол таъмин кардан як мушкилии асосӣ буд барои Ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан дар пайвастани минтақаи шимол бо минтақаи ҷануб ва дигар минтақаҳое, ки барои иқтисодиёти ҷумҳурӣ аҳамияти баланд доштанд. Пеш аз ҳама гардиши молу маҳсулот дар ин самт зиёд афзоиш ёфт, суръати гардиши пулӣ густариш ёфт, ки ин аз муносибатҳои дуҷониба, бисёрҷонибаи субъектони иқтисодӣ дарак медиҳад. Субъектони иқтисодӣ афзоиш ёфтанд. Масалан, дар як минтақаи озоди иқтисодие, ки имрӯз дар вилояти Суғд аст, он зиёда аз 50 субъект дар он ҷо фаъолият мекунанд, ки ин танҳо дар асоси рушд додани инфрасохтор, дар асоси таҳким бахшидани иқтисоди воқеӣ ва дар асоси фаъолгардонии барномаҳои давлатӣ дар ин самт гувоҳӣ медиҳад. Татбиқи лоиҳаҳои давлатӣ дар самти роҳу нақлиёт имкон фароҳам овардаанд, ки дар мавзеъҳои мушкилгузари минтақаҳои кӯҳии кишвар сохтмон ва бунёди нақбҳои мошингард идома ёбанд. Нақби дигаре, ки соли 2009 мавриди истифода қарор гирифт, нақби Озодӣ мебошад, ки дар аввал номи Шаршарро дошт. Сохтмони нақби мошингарди Озодӣ 20 октябри соли 2006 оғоз ёфта буд. Дарозии он 2223 метрро ташкил медиҳад. Мавриди истифода қарор гирифтани нақби Хатлон дар ағбаи душворгузари Чормағзак, ки бо нақби Озодӣ дар кӯтоҳ гардидани масофаи шоҳроҳи мошингарди Душанбе Кӯлоб Хоруғ Кулма ва ҷиҳати таъмини бехатарии ҳаракати нақлиёту амнияти мусофирон нақши муҳим дорад, дастоварди пурарзиши дигар дар самти расидан ба ҳадафи стратегии мамлакат раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ буд. Дарозии нақби Хатлон 4450 метр мебошад. Лоиҳаи нақб дар масири роҳи автомобилгарди Душанбе Ваҳдат Данғара сохта шуд, ки дар муқоиса бо роҳи Душанбе Бохтар Кӯлоб масофаро 100 километр кӯтоҳтар месозад. Сохтмони роҳҳо ва пулу нақбҳо на танҳо Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба кишвари транзитӣ табдил медиҳад, балки робитаҳои байни минтақаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистонро густариш медиҳад, ки ин дар навбати худ ба ҳамлу нақли бештари молу маҳсулот ва рушд ёфтани дигар инфрасохторҳои иқтисоди миллӣ мешавад. Албатта, беҳтаршавии сифати роҳҳо, нақбҳо ин дар навбати худ метавонад ба сатҳи нархҳо таъсир карда, сатҳи нархҳоро поён барад ва сатҳи зиндагии мардумро пеш аз ҳама беҳтар намояд. Ҳамин аст, ки тибқи радабандии форуми ҷаҳонии иқтисодӣ дар соли 2024 мавқеи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар байни 165 давлати дунё дар ҷои 44-ум қарор дорад, ки ин яке аз нишондиҳандаҳои беҳтарин дар байни кишварҳои баъди шӯравӣ мебошад. Дар байни кишварҳои Осиёи Миёна Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби сифати роҳҳо дар ҷои аввал меистад ва дар байни кишварҳои баъди шӯравӣ бошад мавқеи чорумро ишғол мекунад, ки яке аз нишондиҳандаҳои беҳтарин дар масъалаи сифати роҳу нақбҳо мебошад. Дар баробари сохтмони шоҳроҳи калонтарини мамлакат, роҳи автомобилгарди Душанбе Кӯлоб Хоруғ Мурғоб Кулма, дар ин масир лоиҳаи сохтмони нақби Дарвоз татбиқ карда шуд. Нақби Дарвоз дар мавзеи душворгузари ин роҳ, яъне мавзеи Ширговади ноҳияи Дарвоз бунёд гардидааст. Он моҳи ноябри соли 2022 мавриди истифода қарор дода шудааст. Нақби Дарвоз 364 метр дарозӣ дошта, имконият медиҳад, ки ҳаракати ҳама намуди воситаҳои нақлиёт дар тамоми фасли сол таъмин ва бехатар гардад. Бидуни нақбҳо мо наметавонистем, ки таъмини роҳҳоро дар тамоми мавсим ба роҳ монем. Ва имрӯз дида истодаем, ки молу маҳсулот интиқол меёбанд. На танҳо инҷо масъалаи иқтисодӣ, балки масъалаи сиёсӣ, иҷтимоӣ ҳам вуҷуд дорад. Пеш аз ҳама соҳибкороне, ки мехостанд ба соҳибкорӣ даст зананд, мавсимӣ буд, онҳо ба тамоми сол фаъолияти худшонро густариш доданд ва имрӯз аллакай рафтуомади онҳо бидуни мушкилӣ аст. Интиқоли молу маҳсулот аз кишварҳои ҳамсоя то ба минтақаҳои дурдасти кишвар аллакай бе ягон мамоният рафта омада истоданд, ки фикр мекунанд, дар оянда боз ҳам барои густариш додани иқтисодиёти ҷумҳурӣ нақбҳо ва роҳҳо аҳамияти бузургро хоҳанд дошт. Дар солҳои истиқлолияти давлатӣ дар маҷмӯъ дар Тоҷикистон 6 нақби мошингард бо дарозии 18 километр сохта ба истифода дода шуд. Нақбҳои мошингузар бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва иқдомҳои бунёдкорона ва қатъии Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардидаанд. Хизматҳои бевоситаи Пешвои миллат аст дар ҷалби сармоягузорони хориҷӣ дар бунёди роҳҳо. Масалан, яке аз ҳадафҳои асосӣ ва яке аз дастовардҳои бузурге, ки мо дар самти шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Хуҷанд Чаноқ ноил гардидем, ин бунёди ҳамин роҳи байналмилалӣ буд, ки мо тавонистем ба кишварҳои ҳамсоя Бо ташкили нақбҳо, ташкили роҳҳои хушсифат иқтисоди худро ба занҷираи иқтисоди Осиёи Марказӣ пайваст кунем. Аз ҷониби дигар бунёди роҳҳо дар самти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, роҳҳо дар вилояти Хатлон мо ба тамоми кишварҳои Осиёи Марказӣ, кишварҳои берун аз он роҳҳои сифати баланддоштаро ташкил кардем. Дар тӯли 10 соли охир маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 50% афзоиш ёфтааст, ки ин яке аз нишондиҳандаҳои, фикр мекунам, бузург дар самти ноил гаштан ба нишондиҳандаҳои иқтисодӣ, таъмин кардани сифати зиндагии аҳолӣ, рушд додани иқтисоди миллӣ ва дар ҳамин замина аз кишвари воридотӣ ба кишвари содиротӣ табдил додани Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Дар доираи барномаҳои давлатӣ, дар доираи стратегияи миллии рушд барои то соли 2030 сценарияҳои рушди иқтисодӣ иҷтимоии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешгӯӣ карда шудааст, ки яке аз ҷанбаҳои асосии он дар асоси бунёди инфрасохтори зарурӣ, бунёди инфрасохтори муосир ташаккул додан ва рушд додани иқтисодиёти миллӣ аст. Ва дар ин самт мо минтақаҳои озоди иқтисодиро таъсис додем, ки минтақаҳои озоди иқтисодӣ ҳам маълум аст, ки бидуни роҳ, бидуни ташкили инфрасохтори иқтисодии зарурӣ мо наметавонем, ки рушди онҳоро таъмин кунем. Ба ҳамин хотир аллакай мо зина ба зина дар доираи барномаҳои давлатӣ ба ҳадафҳои стратегии худ ноил гардида истодаем ва аллакай мо ҳамчун яке аз дар минтақа яке аз кишварҳое, ки аз нигоҳи бунёди роҳҳои хушсифат миёни дигар кишварҳо фарқкунанда ҳастем, ин бидуни мушкилӣ аст. Сохта ба истифода додани нақбҳои мошингард пеш аз ҳама ба рушди иқтисодиёт, гардиши савдо, афзун намудани ҳаҷми интиқоли молу маҳсулоти дохилӣ, инчунин ба хориҷи кишвар содир кардани молу маҳсулот мусоидат менамояд. Дар оянда Ҷумҳурии Тоҷикистон ба кишвари транзитӣ табдил дода шуда, тавассути шоҳроҳҳо ва долонҳои сабз ба бандарҳои ҷаҳонӣ пайваст хоҳад шуд.